Чико кардисти? Дизди кардисти? Чира? Мон ки ҷангд мекунанд. Мон. Ай дадатай? Ха медонем ай дадатай. Мон охида ҷош. Бо ҷангд накуна? Чико кардисти? Чико кардисти? Ба чӣ ба ора бировардӣ? Чӣ ба ҳамаи ёра бировардӣ? Чӣ ба бировардисти ёра? Чико мекунӣ? Ана дадат омад ҷангд мекуна. Айша? Дадат ҷангд мекуна ина омад. Чия ю дадастит? Ана ҷонум мекушатае. Тармоқа хароб шуда баъди ҳамин оператсияш. Пока-пока. Хайгувак мембармохи. Пока бугу. Пока-пока-пока. Гашкам. мо қати Айшаҷон харидкунӣ омадем. Тайёрӣ барои омадани бибиҷонушу? Пойдём. Пошли. Пойдём. Хурсанд шудем. Давай тележку возьмем одну, Аиш. Аиша, иди сюда. Садись. Доченька, иди сюда. Давай, садись. Гашкне. А магазина нахли меня хай уже шашмаги шума хашта дадим магазина. Конечно, бадай думави шавай. Аиша, пойдем туда. Салом духтарон. Инҷа ма магазин омадам қати Айшаҷон, тайёрӣ ба омадани очаҷонам. Як дучи дар кор буд харидем. Барои пухтупазм дар кор буд. Хайбухона дучи дар кор буд. Бобшим ҳамаи чизи дар кори ма харидам. Айша, как всегда, самостоятельно, худаш ҳамаи чиша худаш гирифтаест. Чизе бифураша, ӯ худаш мегирад. Баъд ки бо рӯшаки дига ҷо гардонда, очаш мегирад, чизои ненужниша брад ҷоҳошон мемонад. Мешикаса мебия ҳайрон меша ки ма гирифтам ки ҷо шидай. Ира иҷозат бутӣ мумкинам вес магазина харид кунам. Инам хедхтарако. Обычно ма нигоҳ мекунам ки чи со скидка рафтаиста. Инҷа кефиро со скидка рафтаиста буд, гирифтам. Оказывается, срокш кам одай. Якташ то 18 буд, гирифтам. бовар мекунем молочка да беҳад нарх қимат шудай. Ҳамқа хурсанд мешудам вақте ҳамин магазин медромадам. Аввал отдели молочка мерафтам ки барои ҳамаи чи арзон аст. ҳозир қимат шудай зиқ шудам. духтарако, ма харид кардам, омадам. Саросима дига ҳамаша навор карда натонистам. Барои вақт беҳад кам мондагиам. имрӯз кор рафтам, дусета магазин ма кардам, омадам барои ягон чи бипазем барои очаам. Чанд қай тонистам ҳамқа
харид кардем. Духтарако гӯшти лаҳм харидем барои шашлик, барои коктейл, иш барои шӯрбо. Нахостум баъд каждый раз бирам бихарам, хай бо як ҳафтада мебарада бигем. Очамам хай гӯшта намехӯрад, гӯшта нағз намехӯрад, ки шашлика нағз мебинам. Дальше тамошо кунед, чӣ хел шашлик мекунам, коктейл мекунам. Ҳамаша запас мекунам, дар морозилник мемонам. Как всегда и помощница. Майда мекунӣ, крошкира майда мекунӣ, нами чиз дар корда сразу майда мекунам митията. Мисол каталкара намегири, як соат зур бизанӣ юра, най рост кунӣ. Вообще амуро гирифтам довольним, короче. Духтаракои азизи ман, тамошо бинон. Хай бинен ман чӣ хел тайёр мекунам, обязательно попробовать кунен. Дар хона кани ай шумо чӣ хел мебиёяд. Бовар кунен гӯшти лаҳм бигирен, руғани гов бигирен, худтон дар хона лӯла кунен, чим айве мерен дар 1000 сум мехарен, вай намедонен чӣ хеле тайёр кардаги ай. Бовар мекунем мерам каждый раз мешинем ягон ҷо мехӯрам, меом ҳам қақиртақ дард мешавам. Барои ҳамин маҳози последнее время дига дар ягон ҷо намехӯрам. Хай ҳамин шашлика мехӯрдум. Оз намехӯрам дига дар ягон ҷо. Инам хеле ҳамин кефсирам мерам кӯдакода харид мекунам, худам намехӯрам. Духтарако, обязательно просмотр кунен видеоҳоро, комментария нависен, ки ман чӣ хел тайёрӣ дидам барои очам омадан. Хай как всегда мегумтона, ки ҳар кас чени қувваташ мекунад. Медонам, ки бояд барои модарро тамоми чизи дунёро бикунӣ. Хай ман чени ҳамин қувватаму чени зурумастам мекунам духтаро. Дастархонам чени ҳамин қувватам мекунам. Баъд дар наворои пешина гуфта будам, ки ҷата савол омада, ки апа шумо дар гиҷо кор мекунен ва чӣ кор мекунен? Ман дар магазино мерчендайзер кор мекунам. Ай тарафи фирма агар фаҳмида бошен. Магазинода мерам, борои худам соз мекунам, склада боша меёрам, мемонам. Ин короче остаткоҳоша дар телефон нишон метавад, ки ҳамёша ёфта мондан дар кора. Ин кори мерчендайзерӣ, выкладка товар, ранги продавец, да, бигем. Инам хеле духтарако. Баъд бо як хварчаи дига нависта, ки апа шумо дар магазин уборщица кор мекунен? Не хварҷон, ман уборщица кор мекардам аввал. Духтарчам 3 моҳа буд, дигар ҷода кор мекардам. Якта офисда ҷои мисол вай буданда, яъне хеле якта компания буд, ки мисол магазинода бор мебурданд. Амҷа 3 кабинет доштаму якта комната, ҳамун комнатада водителё ба фикрам хоб мерафтанд. Саҳар мерафтанд, ман мерафтам тоза мекардам, баъд уже офис мерафтам, ҳамун кабинетҳошона тоза мекардам. То духтарам калон шиданша ман кор кардам қариб 1.5 сол бигем уборщица. Инам хеле ҳози. Баъд дар наворои пешина гуфтагиам, агар кадоме ки полни историяро фаҳмидан мехоҳанд, наворои пешинаро тамошо кунанд. Обязательно ҳамаш ҳастанд. Чӣ кор кардам, чӣ хел кора сар кардам, чӣ цел монда будам. Ҳамашда навистагӣ, ҳамашда гап задагим духтарако. Ман гуфта будам дар навори пешина, ки то духтарам айда буданша кор кардам, цел монда будам, ки камтар уже калон шава, чтоб дар дастам бигирам, бибарам, биёрамаш. Мерчендайзер проще, да? Ҳастаи магазиное, ки ҳеҷ кор намекунӣ. Ҳастаи магазиное, ки выкладка мекунӣ, товарта мемонӣ. ҳам плюс дора, ҳам минус дора, бигем, да, духтарако. На, духтарако, инҷода қариб 2 кило гӯшти лаҳм гирифтагиам. 1300 сум шид. Ҳамиқа шида бигем. Бинен, ки чанд қа фарқ шидак. Ай ҳамин ман ҳам шашлик кардам, ҳам котлет кардам, ҳам бо камтар лӯла кардам барои дуруи лагманам.
وترى بأن الود لا يفنى وأن القلب داع. أين الصديق أين الصديق؟ أين الصديق أين الصديق؟ إن الصداقة يا أخي حب سماوي الطباع، لخطى الجنان يقودنا لا للبكاء ولا الضياع. فإذا تعثر زورقي يوما يكون له الشراع، سكنه في وفيه أسكن لو تضيق بنا البقاع. أين الصديق أين الصديق؟ Духтарако, бинем ки чанд қадар шидак инаме қариб 800 грамм неву, где-то 530 грамм майда рӯғани говум дохтумаш. Рӯғани говум камтарак омади карад. Инаме бигем ки ҳами 2 килода қариб 800 грамм дозен, агар шашлик кардани бошен чӣ қадр сочни ба мазза мебиёяд. Духтарако, ман ҳами қаша успед кардам ва сёнка кардам. Дальше тамошо кунен, ҳамаша дар видеоҳо мемонам. Ҳозиҷа фақат ман фаршма тайёр кардам, қадри шумо камтар гап задам. Чӣ пухтам, чӣ кор торт пухтам, ганеш пухтам, баъд рогалик пухтам. Рости гап салат ман успед накардам. Ҳамаша дар сёнка кардагиам ҳамаша мемонам. Просто ҳозир вақт кам дорам, ман бояд тез тайёр кунам ки мисол успед кунам. Пага мисол очамаки стричат кардам, омадем хона соҳ саломат. Ман бо айдами кор мешавам ки магазином ҳамаш мондагиа. Ман бояд то рӯзи шанбе успед кунам. Ман гуфта будам ки духтарчам баъди оператсия ғам додистай. 2 рӯз хатиш биромадам, где-то 5-6 магазин ҳилла кардем. Хай худо ба шукри навучам ки омад соҳ саломат расид. Духтарако, бо хела сабуку мешава. Духтарча ман мемонану худам ай қафои кору мешавам, бо тезтарак мекунам. Иншоаллоҳи раҳмон ҳамаи магазинома успед мекунам. Агар 1 моҳам, ним моҳам беста, мада беҳад сабукай. Духтарако, обязательно подписаться кунен, лайк монен. Ин қама барои шумо меҳнат мекунем, нишон медиҳам, просмотр мекунен, лайк намемонен. Намедонам барои чӣ. Неужели мисол тоҷик хуча дастгирӣ карда наметавонад? Вроди ҳама тоҷик тамошо мекунанд, комментариёра тоҷико менависанд. Ҳамон видеоро ки тамошо карден, обязательно ята лайка монену, подписаться кунен. Мисол морам беҳад хурсанд мешем ки действительно ҳамватанони мо ҳамроҳи мо будиянд.